ҳамон қашама фаҳмидем ки касе ягон гап мега ягон ҷо намерава. гап добра баъзе осмон рангу хай бигем имрона гуфтани одам тема бровар ки этай ма 25000 қарзори ман ҳавая нафаҳмидам 25000 рубл буд Шонизатсия буда ҳама. сторис кардам гуфтам ки ман пага хонаи бароншон мерам гуфтам. Чӣ ба шумо як тафид намекунен накаден? мо пасоти бояд мекардем ну чӣ бугум ҳамин идеяи батли баронашон чӣ хеле пайдо шид ва кадом тараф пайдо шид? Ман ягон вақт шонем сида визов намепартом ва нахоҳам партов. мефтан ту зури ё ки барон ба гуфтам ту барон зура Надошт конкурент. Михадаш тоқа буд. фата салон селфи инстаграм неми чизура бибинанд озана ко талоқ треба мекунам. Вақта ақиб мегардонди чӣ чиза алиш мекарди? охирон воре ки ман раҳмати врачкам гузашт аму шабе ки комада ғалтид гуфта буд ки пага қатид консерт бар ман гуфтам не машин дар ҷо нест ман қади бачаҳо бисёрӣ мерам. Бародаро ман медонам ки бисёр сӯхтаген ва риск кардаген ҳами темода ва ҳозир метарсен риск кунен. Pocket Option платформаи доверияи барои стабилна пул кор кардан. Бародаро ҳозир мо якта сделка мекунем ва шумода нишон медиҳем. ва ниё кунед вақте ки шумо пеш аз сделка кардантон аввал сари свежиқатӣ дуюм азарда намерен. ин кор барои одамое ки ақлшон кор мекунад барои ҳамвой ақлта кор фармонди азарда нарафти иншалло плюс намерад. нигоҳ кунед бародаро ҳамин точкада ман 1 минут тарафи поён гирифтагим ба чӣ хотир барои ки иҷа пробития шудагем ва нисхадияши френ сахти бад рафтаста ба ҳамин хотир 1 дақиқа тарафи поён гирифтагим 27 секунди дига мондагия $70 мондагим случай сделкаи ман плюс шудан $58 дига ман тоза кор мекунам. 3 2 1 0 обши $128 бародаро мо кор кардем ва шуморо метавонем ки ҳамихе кор кунем. агар маълумоти пуррарам надошта бошен оиди трейдинг дар платформаи Pocket Option метавонен аввалин пулоихтона кор кунен. як фишкаи ҳама зури платформаи Pocket Option ки барои новичокҳо бениҳоят фоидавор аст. Платформа худаш барои шуморо бепул сигнал метиҳад ва боз вкладкаи социален трейдинг аст ки шумо дар оҷа корҳои трейдерҳои бақуввата нигоҳ карда айқафҳои ҳамо сделка мекунен, сделкашона копия мекунен ва метавонен ки баробари ҳамо шуморо сум кор кунед. ранги ҳар вақта кор ай регистратсия сар мешавад ки регистратсия кардан осон ва қулай ва ҳамагӣ 1 минут вақтона мегирад ва ҳангоме ки регистратсия мекунен промокоди авлода истифода барен 60% бонус а якм депозиттон метиҳатон. бартариҳои брокери Pocket Option шумо метавонед ки пули хитона ба дилхоҳ воситае ки шумо дар маҳқулаи бе комиссия бигиред. зиёда аз 130 актив барои тарговат кардан бо фоиданокии баланд ва зиёда аз 30 индикатор барои анализи иловагӣ. агар шумо ай трейдинг пул кор кардани бошен ссилкаи Pocket Option дар поёни видео мондагиай медонен регистратсия мекунен ҳангоми регистратсия кардан промокоди авлода истифода мебарен 60% а якм депозиттон шумо дар бонус метиҳад. марамат. Чӣ фикр дорӣ? Ассалому алайкум бародаро, салому алайкум подписчикои канали Avlod Media ва имрӯз подкасти навбатии мо ҳаматон дар комментария ба як овоз Шаҳбоз Шон МС гуфтен ва мо Шаҳбоза имрӯз даъват кардем. хушомадӣ бародар. бениҳоят новобаста аз он ки баҳс карда бошиву ана чӣ меган хела буд ягон чи наброварда бошӣ мухлисот ҳолиам тарафдорид мекунанд бигзор ки ҳар як артист ҳар як репер ҳар як хофиз ҳама хел мухлисои предани дошта боша аз он ҷумла морам барое ки баъди чанд қадар қариб агар хеле плюс минус кунем 7-8 сол шид ки худат хеле конкретна сахт ҳаракат накардӣ не ки ҳолиам бача мепурсанд. хушомадӣ брат. ҳазор раҳмат ва ҳазор раҳмат амо домоде ки дар комментария гуфт гапо моро дархост кардан яъне ки баъди ҳам қадар хомӯшиам номи мо дар ёди во мондагӣ буда. ай барномаи ғолиб сар карда будем ку баъди барномаи ғолиб ҳамҷа фақат дар комментария Шон МС гуфтаган ай барномаи ғолиб чанд одам ай барнома як 5 барнома зиёд гузаштаги адам сол шидеса қариб 1 сол мешава барномаи подкасти мода мо ҳар барнома дар охириш дар мегӯем ки кира файрод кунем ҳамашон ва ҳами охирон қатъиякай барада буда ҳар дофе ки ҳами барнома мекардем Шаҳбоз ҳаме пурсидан не ки як бор ман сухан кардам бародара як бор ман дилам пур буд ки не намегава раҳмат даъват мона рад накарди сути барномаи мо ҳамияй ҳар доф мо мефаҳмонем из-за того что аудиторияи Тоҷикистон да нав ичзо внедрят шудеса дар омадастай сути барнома ҳамияй ки як мавзӯи муайян номи барнома ту чӣ фикр дорӣ мақсад акай Шаҳбоз чӣ фикр дорӣ ин мавзӯда ва имрӯз мо қатъи акай Шаҳбоз истодем хеле суҳбат кардем ва хулоса омадем ки гуфтем номи мавзӯро монем ки дами
зиндагӣ баҳо муҳим нест. Мақсад неважно ки ту 3 мегирӣ ё 4 мегирӣ, неважно имрӯз ту неудачникӣ ё успешнӣ, барое ки пага метавонӣ ки ту успешник бошӣ, неудачник шай, ё ки неудачник бошӣ, успешник шай. Саломат бошӣ брат. салом бошед. Хушомад яка пешаи мавзӯъ дар омадан якам тарак аҳвол пурсид кунем ака кoro чӣ хелан? Чӣ кор бурдаӣ? кор бекорӣ стрим тамом. Аз стримда гузашта? Стрим чие каналат ака? YouTube Архимед TG. Архимед TG бачако ана менависем амиҷада ютуби акай Шаҳбоза стрим ютубда стрим мекунӣ. Чӣ барномада? Чӣ Аймо мавзӯъ? просто чӣ Лайфстайл, аймо фристайл дорӣ? ихелаки не аймо Ягон бозӣ стрим? не аймо медонӣ иногда PUBG ам бозӣ мекунем брат. Аймо просто так бигем ки стрими мо нола просто чихеле гуфти ном аудиторияе ки ҳаст мухлисои предани мондаги аммо хе ҳаст дар байни мухлисо предани одамое ки имрӯз возможностиҳои сум доранд ва просто байни худшон бозӣ мемунанд китоб мемунанд ва аямон музикаҳое ки пеш хондаким яча вибр мекунанд фалон байни худшон интерес ки топи кира мегзара гапи ки бигем лезбай. Саломат бошӣ. Мисол, Фикри хуб Ози аст. хидмат аудитория стрим беневад кам. не ман уже дар Зурай, мисол яке аз саркардагони ҳамин темада Зурай мақсад мо ҳам ҳамин темада омадестем, мо ҳам мегӯем ки стрим кунем, ман футбол бозум, кусони бозӣ мекунем, стрим мекунем. Ака Шаҳбоз мактаба чӣ хел хондаи? Баъд ман худам далши бо ҷавоб метам. мактаб амироз шавон фани таърих аз ӯ мехондам. Фани таърих на самом деле надоштам ва дигар фанҳо дастрас будам. Ниё кунем. Ина мисол дигар фанода сис маъноиш ки мумкин 4-3 ам хеле. Не ки ниё кунем, ҳаматон мешиносенаш. Значит баҳо муҳим нест. Ахлоқ масъалаи тарбия уважение нисбати маълимо, устодо. Акаи тарбия асос аи хона сар мешавад. Раҳмат падарат да. Ҳар доф мо ҳамеша таъкид мекунем акай Шаҳбоз, мегӯем ки неважно 4 мегирӣ ё 3 мегирӣ, муҳим маълима гӯш кунам, маълима модама, яъне гӯш кунам мегӯям бачаи хубат мехон намехон бигузар далши то ояндаам дуод метам мерай. иҷа гафтам туре баъд ай ҳама ами примери зур барои одамое ки мисол баҳои 2-3 доранд ҳеҷ вақт рӯ афтода нашед. Мисол Эйнштейн дар чиво систе буд ки маълима письмо навист, очаш дароӣ кард ки бароча дабуде ки фарзанди тра мо далшид и қобилияти хондан надора, ин вообще саводи кофӣ надора ки бихона ва модари Эйнштейн хонда гирия кард. Эйнштейн даже хонда наметонист. Парси ки чӣ наистагеда ӯ ки бачам ту ба саводи баъди и мактаб не тра ягон мактаби дигар барем ки ту савод далши развиват карда бутуни мақсад. Яъне ки чӣ шид гарени мотиватсия калон шид. Яъне ки основной чӣ шид падечкаи свои шид. Мисол мо дар ихе дар кор нест ки гуфти гапо да гирифти худо зада мебари дарс ода хони чӣ вайта не бояд асоси хай бачам нашид не идофаркаи хеле ка асос падечкаи хонавода, асос падечкаи наздикот да ҳама ҳолат дар кора, не толка мактаб. Падечкаи зан баҳои ҳаётам. Падечкаи зан ак не мактаб зан нешакада. Не далши оз мо неудачник гуфтам падечкаи зан барои ки мавзӯ даволи мо мегардем, барои ки ҷаморо савол додагиам. Ё ки Акай Шаҳбоз ана и барномада мо худат ҳамчунин устоди сухан худат MC мо хостем ки ҳар барномада мо гап мезанем, мо умуман мо кӯшиш мекунем ки ҳамун одама мақсад барнома ки биромад шану шарафш да ягон чи таъсири манфӣ таъсири бад нарасонем. Бо пешакӣ мемонем мегӯем акай тамошо ки чӣ хела исусе. мо ҳамин барномада мехоҳем ки ҳамин қатори мо Акай Шаҳбоз гап бизана. Вот ҳамин гапа мехоҳем метием мегӯем гап биза. Акай Шаҳбоз чақчақ мекунем брат. Рэп поли ҷанбаст чӣ дака? Ам хештаги ака. Вообще плани мақсад чиқа бугум ам модари Эйнштейн бур я одам нест ки мотиватсия тахид карди братан. Ягон кас мега ягон кор мабуд ки ягон хонагиём ресурс мегум хонагиём ака рангем гап ям ворим ака наметунам бугум ки мара ота бугум мегум хай мара оча бугум ма кор табуд некунам. Акай Шаҳбоз ана ҳаминҷа чанд савол додам ана яда савол метем баъд мегардем гирди ҳамин мавзӯъ. чӣ кор сабаб шидагия ки мақсад кадом аввалин дараҷа ман медонам ҷавоб шав барои мардум чӣ сабаб шид ки хе хулоса барое ки бениҳоят ҳамин масъала дар хулоса баровардан қинай хулосата бароварди ки тамом дига. Ну во-первых ва оё хулосаи амиқ баровардагӣ абира мо айдур сар кунем нигоҳ ка вақте ки мисол одаме ки на спорте ки медаванд чидум дора кадом спорт шака? Ну тездава короче. Давидан. Бег короче давидан. Спорти давидан. Биё тасаввур мекунем ки ту спортсмен ҳасти ки бояд бидавӣ. Ай чанд тараф ту да зараба мезананд
нем наздико чиносот мисол я ҷамира шуқи хат да под ҷамъш мезана иш хатид футбол бозӣ кеса специально да под сахт мезана ки маиб шава под ай чанд тараф ту зарба мехӯри фақат да под одамоеро ки ту бовар кардаги ҳамун чиз ту уже медонӣ ки дальше агар спорт да заниматсия кунӣ дальше лангида мерай под маиба уже лангида мерай мисол ай мо як чи шид ки инсон вақте ки машҳур мешавад чӣ дора обрӯ дора ай бисёр тараф махсус ай тарафи наздику ай касое ки мо бовар кардем махсус дар шаъни шарафе ки мо да основное чизе ки мо бовар мекунем ҳамин шаъни шарафи мо да бисёри бад сангсор шид бигем чӣ масъалада ай бисёр масъалаҳо мисоли гап мегирем як духтарак вақте ки имрона гуфтани одам тема бировард ки этай ма 25 000 қарздори ису усы ман аввал нафаҳмидам 25 000 рубл буд ана ки нигоҳ ки бародар ана нигоҳ ки бародар ки ана ҷада халқ мара қаб ки 25 000 сомони ура хурда хурда коша хаймоира қати у ҳал кардем иҷа карочи суди кор медони 19 000 рубл мондагӣ буд ки ман даже гуфтагӣ буд ки ма карта табте мегзаронмад додарҷон дар кор нест баро ки у тикток да қати ма мешишт чикор мекард падарка занак мекард якдигар ки я падарка шер худаш 30 000 рубл буд у 19 000 гуфт дар кор нест айбан як сол гузашт ман ҳаҷ рафтаам дар ӯзбекистон мерасам мебинам видео мебурад чанд кас ма дарои кага як ударам мисол ис як кас ду кас мисол як одами соқанем туда борбуши бигу девнай бигум одам пасипена девна мешава а ту прики ки я брачкат мехеза ду брачкат мехеза се брачкат мехеза барои чи против ту гап мезананд пасути бад меган ки блад натурем петуха худаш ҳамин марғай худаш ҳаёда чихеле аст ки мисол меган уже дар назари халқ шум и қаддоди худо гуфт ками мекард боиси наи бародарои худмон гуфтанд мисол во барои хайп барои просмотр барои любой чи корое ки мисол допустим ман дар ҳаққи ту бадӣ кардам ту адреси мара медони номери мара медони хонаи мара медони инстаграми мара медони ма гапи ман қатъи ту метавонам ҳал карда ту претензия дорӣ ман дар мақсад ту биё қатъи ман ҳал кардам ман душманат будам ман ҳеч намегуфтам не ин чизо ҳозир меоем дар ин мавзӯи душмани бародар сабр манро гуфтем ки бисёр гап зенам ман ҳарака газава дорам мисол ҳамаи чи мара медонӣ не ки ту қатъи ман инами рӯз шиштагӣ сари хонаи мо дар маърака ё мисол ман тарози мисол меорам як мисола меорам ҳамон одам бахша мефаҳмад нигоҳ ки як бад ту бугу ки ҳамон одам чӣ одам маъракаи сари соли додари ман рамади гузаштагӣ буд омад хонада 6 авқоб хӯрдаестим 100% чақчақ адуши пага видео мебурӯя поли прости ма шони тария ки баъди маърака оли мо ягон ҷи гап насадаем ки дар маърака соз буд а пагашта видео бурӯмад чӣ ба сабаб чи ай ягон бадбинӣ ё ки ягон бахелӣ ягон қарздорӣ чӣ сабаб буд нигоҳ ки ман фикр мекунам ки чиқа бугум вақте ки ина ми лампочкара ҳозир модар рӯшанӣ додеса ина камера ами рӯшанӣ додеса не ки когда гуфти ки ҳамиҷа потолок набоша афтоб боша рӯшании фони афтобда ҳамин рӯшании лампочка метова мақсад во чиқа бугум фонарик дар фони афтоб будан и плюс ки тамо барои рӯшании хичона тафтан мехостанд ки рӯи афтоболям фонарикам братан хайр фонарик чихеле фонарики ҳамун солнечный автобус зарядчон медод рӯшанӣ мекарданд солнечный автобус рафт дигар заряд наметан автобус ба доман пушондан ки рӯшанӣ бутане ки заряди хичон мурд якаба фонарик таҳлиш батарека хуб ака шабоз сабаб чӣ буд ки репа сар кардӣ ва оё мақсадҳои дошти дар реп то ҳамун ҷое ки мехостӣ то ҳамун ҷара рафтӣ ай мехостам да ман бисёртар рафтам тамом ман чизе ки мехостам сабаб чӣ буд сабаб реп номишон не мақсад реп хондан чӣ буд аксарат шон медони как репери лирик мешозанд шон ана лирика қати репа сар кард нест шон андеграунд мезад иш қатиш дис мезадан ҳамун даврае ки ҳамин чиз машҳур буд баъд шон чиши ака шабоз ами репа шумо спонтана сар карден ё ки аваз нигоҳ ку братан мисол случайно сар кардем ман ҳами блогера спонтана сар кардам як сар кардам ва видеом гузашт дигар ман реально ман бахили ба сар кардам гапа мардаки кида бахил дошта туш ки бска гуфтан як ҳамсинфм беҳрӯзм дошт ай ма якос ки беҳрӯз қати ай вақт соз намудам ма беҳрӯз нум талишка бска будан номаш ҳамон одам хон уже мактаб да интерес бля инаи бска ай да бураи мактаб ами реф кунда уже чихеле внимание ҳама ҳамон да буд хеле жажда внимание шидем да ма чо-то ҳами чиз зура чо-то интересне да ҷои ҳамухта представим ку чӣ хеле меша ку биё манам бихонам и плюс бовар кунё ки не 2008 якм треки ман фристайл записидагия бахшиша пеши гаптонда ами сар кардани шумову сар кардани акай берӯз савфпадени дора и акай берӯза ба бахилиша сар короче ман каптёрка дорумам
خب طلبمون یا تصایا بچه‌ش سومدار داریم او را با او سوم استودیا را باید بتیا فهمیدی او را هم قیادش هستند دادنش هم نولار خویده هستند که اون نمیتونه گفتم چیه جا با ما گانگستر رو داریم چیه که ما را گازیتا خیلی خوندمش ای گفت براتر نمیریم میره بخونی گفتم رفتیم استودیا جاولون запись кем трека омадем хонада хай бо камера памера исуса гӯш кардем ки уже ҳамсоё ҳама гуфтам давай трек дар бораи мактаб мехонем мактаб трекбо реперои пештарамон реперои ба қувват будана ҳаёт да ба қувват набудан мо реперои ҳами сис будем ки ҳаёт да бигем ки ака мо синфмон бисёрӣ будем ки ҳузур будем фирчос группаи миб буд ки охи у мибшон вақте о будан мо вообще мо нав сар кардем ба ҳамин сабаб ҳамин як чи сабаб шид нон ризқ рӯзӣ ёфтем ҳамчиз ана бисёриё мегӯянд хай ҳама медона дар навбати худаш ҳамаи корро нодурустанд бисёри корро нодурустанд инҷа як чи дига ҳам аст ки бахшиш гафта приват баъзан меша баъзан ҳолате меша ки аллоҳ таоло барои банда худаш дари гуноҳ ҳуй мекунад ман ки дар ютуб гӯш кардагиам намедонам точно ки худаш дари гуноҳ ба бандаш ҳуй мекунад ба хотире ки бандаш бидона ки гунаҳгорай тавба кунад всакамерид накунад бо ай ҳама гуноҳи вазвин чия ки фахр кунӣ пеш кунад ки ман бегуноҳам хита бегуноҳ шитат кардан пеши аллоҳ таоло фикр мекунам ки че баъзан вақт худованд худаш дари гуноҳ ҳуй мекунад барои бандаш ки ту бидон ки банда хатокори тавбата ка нагӯ ки ман бегуноҳам ин савол ё ки савол нестай ана далер навистагиай далери қирғанӣ умадам нависту фамилияша бигум далер муқимов савол короче ҳами коммент а интернет зан мегирен пешакӣ хушрӯ фикр кунен вақте ки развод мешавен тура шарманда мекунад дар интернет месӯзонад ана маибат мекунад аки савола ё ки ҷавобай и короче бародар медони чӣ хеле ситуация да хози саволи додагӣ ҳамам хе ки дар хона шидаги ягон кас айдар медорад дар бард мешта мега мумкине будроим и озиам хеле шид и савола гуфт савол гуфтане ки худаш фаҳм хай мақсад ки интернет зан бигиран мо амира ғолиба додем ана ғолиб гуфт ки ман намегирам ма гуфтамш ки мегирӣ бигир занд интернет агар интернет медора кораш интернет да хе мо мағз мо тиран нестем мо ягон давлати демократия мо ҳар кас чени имону виҷдони худаш занат кор мекунад ту корои худат қатӣ занат корои худат қатӣ я дигар мо нам хеле мо галворе мо хеле мо хеле барои ки и зиндагӣ ганда печ тоб дора ягон рӯз тоб мехӯри ку ба меган гови зур соҳиби дизда баста то дарахт нашава шамол намеҷа тир айдани худаш кавг мехӯрад ҳай мавзӯъ да шумо чӣ фикр дорен ака ҳамин саволе ки ҳами бачаак бози замона пеш рафтагия брат бози ои дараҷара пеш не охи баран биё пеш нарем камтар бестем ба худо хак ман истодагиам ман медонӣ чӣ рафтори чиём ҳаёти шахсия дӯст дорен гарини наздикен нишон натиен хайоб гадафшӣ надорен ам як сурати гадафшӣ намонен далши занакат пихтипаз дора кор дора мана моделай магазин дора мон корша пеш бара мардакат налогда кор мекунад мон ӯ корша пеш бара не хали ана просто ҳамеша се любите шину меган ку ам хали ба ту чӣ фикр дорем масъалада ма агар шайх ҳасан алиро ма гӯш мекунам бисёр дар бораи як домлои зура мақсад гапои зур мега медони чӣ бигам мега ки инакда редка ранги дига одамо ма ҳам ягон ҳолате меша ки ягон чизе хурдаи семинтересни сиёнка мекунем дар ҷуро мепартонем ки мега кай вақте ки ма ҳамро мехӯрам ӯ давно 2 рӯз мегзара ҳал меша мера баъд ма мепартомаш ба хотире ки чишми инсоният безеба агар хеб бигирем мисол чишм куна инсон даже ки бин ки ӯ мужик чӣ хел аз шод мегира мехра ҳал мекунад 2 рӯз 3 рӯз мегзарда ба мепарфта ҷуро ки ма чиз хурда ки што чишмам кунам уже дама набошам мега мисол вақте ки паказуха любой кас дар интернет любой одам вақте ки сурат мефарстад 3-4 суратша мегира бин ки баъд ҳам 4 та якша мегира ку кие ҳам моделое ки ай хоб хезане хе туш пуш нест ҳама рехтаги ҷазир ай даста моделора мо прическамона дига соз мекунем ман мебуромадам дар гӯш меам маска прическам япара сторис кесам баъд далши айб неста этра мебинанд ту не серьёз ба мо ҳам хеле шидем дига гирифтем агар не бояд ҳам хеле озод бошӣ ҳамин чӣ хеле ҳасти ҳам хеле ту қили ту зури шаҳр нестай ту
фақат ошкиритан нишон бите я бор ролтон хирам нишон бите не мақсад бояд банда новобаста дихтао бача бояд чиқа бугум тозагӣ пайғамбари мо тозагӣ чират нағз медид саллаллоҳу алайҳи вассалам мисол аҳамият медод ришаву мӯи сараво икром мекард мисол бояд мо тоза кунем ну не до такой степени ки допустим худованд ман розӣ нестам янем қоши додагид ман ира бояд боло кунам худованд ман розӣ нестам янем мегуфти гапҳо миёни ма барам халқама бубарам майда кунам ё ки немо байни қоша батроши иш слишком ман хел мекунам а то что анашати зан гирифтан чи ака зиндагии популярни зиндагии публични зиндагии публични гари хаб биё шабоз хибрам халик кунем сурат бигирем гулакон занон қадмо сайтон ман сурати гудаком ҳаст ман сурат гудакора монда ака қати зантонам монен не мисол гуфтисам да мақсад ба иззати нафси баъзе бародарон нарасем просто не до такой степени братан не ака ҳар кас чиз ниёк шабоз биё ака марда гори сари масъалаи ман мисора ба калам мегирам ниёк пешвақт я мисоли зур овардӣ ягон одами бераҳара медидан номи ҳеҷ кар намегирем ҳама мегуфт механдид ё ки кӯчагиё сангсор санқати мезаданаш мефтанаш мақсад удивительный буд медидем ози чи ози нормальния ози и чиз уже нормальния ҳеҷ не ҳамин чиз ҳамон вақте ки қати берӯз оз пешаи барнома гап зесабтан ҳамин темада мавзура гап дар бораи баъзе осмон ранго хай бигем адаб мешава фикрман мисол осмон ранг карочи яъне ки мардои мардталаб гуфти гапо бача мисол аввал медиданд сангсору чӣ мекарданд мо ака даъват намекунем ки шумо сангшапак кунед в общем давраи буда ки мо безеб нигоҳ мекарданд гапи қабею чиз мода противни буд мақсад ҳамин чиз мода противни буд не ки ҳозир ба гузашти вақт уже а ҳисобе ки ҳама медонад ки саша москва кияй ну дима пародия кияй мисол немисора ҳама медонад дар интернет мақсад набе гафа мардаки шатанас мактам амира дидаги неси дар интернет 100% дидаги неси дар интернет мавзуда ма меса ма гуфтам мақсад ай дастаи ҳамиёра дидана уже ҳамин чиз дар назари мардум бичи метавад ана айдастай ана оянда айдастай ина ёша дидана пага дихтари ту шу мекуна дихтари ма шу мекуна бачаи маза мекуна и чизоша бо нормални ҳисоб мекуна бачаҷон отаҷон нанади шуи наву чихе зур дар интернет дар аэропорт поша масаж кадестай ма дар инстаграмаш дидам не охи и наоборот бача мой бача не и хелаки не не брат ҳамамон аз заномон метарсем ҳамамон урмат мекунем ки агар соло бигзара мо мурдаем зиндаем номаълум агар ҳамин чиз бимона ки фарзандои мо бинед хеле нашин бачако бачаам бафам авҷа се амраус мебинад миёй миёй ҳеҷ кабади нест як видео буд ку зарари сериалои туркира дар зиндагӣ сериалои туркӣ на ва бои асрай дар зиндагӣ мебинанд сериалои туркиро тамошо кесанд дихтарои озира мебинанд ҳо меган нигоҳ ки дикас қатия ишқ ғалаба мекунад ҳамара ӯ отаю мафиёзи ҳама и шу дора ай шуш мебура и зан дора зан шава и чизо нереальния и чизи халидес чанқа любов надошта боши мегириш зиндагӣ дига чизай и халине ки миян ламборгини ки омма корошон со во кай кор мекунанд вечно ранг мега ки ҳами то аз куҷо мегӯяд ма аз Америка мега ҳами киноотон да бибинем ҳамин хе одаморо парондесен одам мондагими ҳавоя дагҷо кор мекунанд кай кор и чиз ва бои асри нами ҳозира дар тоҷикистон барои ки ҳам дихтаро ҳаму чиза мебинанд ҷидо шидан ай мисол ҷидо шадан лаози нормални шидаги мега хей хай ҷидо шидам аз сада ҷидо ма да як трек гуфтагӣ буду ки мақсад дихтарои ҳозира ба як хотир шукаистанд ки бисёришда ма ҳеҷ вақт дар бораи ҳама гап намезанем мо баъзе дидагии ҳолатҳомона мехонем ки дихтара ҷидо меша туй мекунанд ба хотире ки фата салон селфи инстаграм нами чизоро бибинанд дар ҳаёт баъд рӯз пас ҷидо мешава мега ки оча ба обрӯ шукадам ай хонат биромадам далчи кор зиндагии хима кор наги уже ина ин чиз чизоро мо дидагием акабаду чашмон мақсад у даврае ки ака то чанди шароит ҳозирае ки ҳама медона зиндаги безеб ҳозир мисол ҳама медона чӣ проблема биёд дар кори шахсияти як каса ғайбат кунем просто ман гапша мекунем ки сафбадини меғалта ки аввал занак метарсид ки яки шум қаржана талоқ бикард занако талоқ требоват мекунанд ман ҷидо мешам мегам акай шабоз биё илтимос ҳами темаи дихтарро номи алло усмонем баҳора бурасем ами ана нигоҳ ка ман дар мактаб то синфи нема ака отлично мехондам ба ҳамаи баҳом 5 рости баъд синфи наҳем то студенти ман нахондам ҳеҷ чиро нахондам
ва ма ана ҳам бачаҳо дам совет медиҳам ки устодора гӯш кунен че нифаҳмиштон чизе ки дар корайтона ай ҳозир ҳамун направленира ака ай синфи ҳами шашишон бичаспанд биқапанд бираванд ва хусусан аудиторияи ты аудиторияи ма аксарияташ бачаҳоям пацанои 17-18 сола бо ана калонош 17-18 солае ки буданд чанд сол шуда 28 сола шуданд хусусан навоиш ки амиҷа мехонанд забона бимозанд ами забони русира майла математикара нафаҳмӣ нахонаш ами мерай д мегири д бигир забони русира саҳб қаб ки пага мерай азоб накашӣ брат вақте ки мақсад ба кадом хотири берӯзи гапа гуфт ки нигоҳ ки вақте ки ту математикара д мегири майли биги яъне ки нияти хондан накадӣ бидон ки палибон бо ғарибӣ мерай кор кунӣ иза этого русия сахбаб хотя уош ке химияра нахонди физикара нахонди ту бидон ки тагда ҷод чӣ мешавад ҷод ғарибӣ мешавад ту ки иша нахонди уша нахонди ба ҳамин хотири ақаллан русиша биқаб а так ҳамаша хондан хубай мегӯяд математика фони шоҳи фанҳо мега берӯз просто мисол овард ин нагуфт ки математикара нахонед як рӯз ягон маълимаи математика дар падарат налат кид маълимаҷон мебахшӣ ҳамияй мақсад ҳамияй ки баҳо мо як гала ҳамсинфи доштем оз мебинем шумо мисол ҳамсинфоем ки ма ба чишми хидмат фақат маълима ҷангшон та ҳичи намеша истусна ҳози нормальни мошин бизнес корош нормальни придинга хай мошини пеш қати мегарда мақсад ҳамун одам калаша кор фармонда то нест иҷа як берӯз ман як савол бутам та ами байни одами басаводу бетақдир ва бесаводу батақдир чӣ фарқ мебинӣ ма ана як гап мегӯям ака бесаводи батақдир басаводи бетақдир ма савол да як ҷавоб дорам одами бесавод ака решительный ина мисол анализ мекунам масъалаи тақдираш дада мақсад бизнесам тақдир таҳал мекунада бесавод бисёр медонам рӯи бизнеса медона ки намерам мехарам мебарам мефурӯшмаш правильно мехарам мерам фрезерма марожима мемонам ма ихел ҷавоб метам мебарам мефурӯшмаш басавод фрезери марожина мегира фикр мекуна ҳози майра мебарам налог меқапам леса ҳози ма мерам чикор мекунам ма хиёл мекунам ки иҷа решительность корбозӣ мекунам ма иҷа тақдир ака меган тақдир ҷунбон иҷа чиз дар дасти хитай ты ами ина шаҳбоз дар дасти хидаш буд ами гирифт хонд дид ки ами чиз кшидестай кадестай дальши ҳавасш бурд мумкин суми як хонава як мошина да як моҳ кор мекарди спокойно ты хидат ҳами чиз бурдид тра бетақдир гуфта мешава бетақдир ҳеҷ кара гуфта намешавад раҳмат падарда тақдир бароям қадар одаме ки бисёр мегам ман бихонам истуса хорошо бихон вақте ки ту олим шиданӣ номзадӣ да защита карданӣ вақте ки ту мегӯй ки ҳамин чиза мерам цел мемонам ҳамин чиза мерам мисол як фалаксарой ҳаста ки мегам ада туй ваҷ нестам ман бояд дар ҷоизаи фалак бирам фалаксаро бишам дар чорабинои давлатӣ баромад кунам истуса не ки иҷа бесавод ака бесавод гуфта намешава одаме ки калаш мақсад мактаба нахонда мақсад ҳаст бесаводи баақл ана бесаводи баақл вай просто решительный решенияша бировар рафт кора кард басавод чи места анализ мекуна как всегда вай хондага басавод ай риск метарсад раҳмат падара риск намекуна вай изша фикр сезони мороженое мегзара короче фрезеша наемон олиам соли дига аппаратҳои нав мебуроям дина модам бадам хеле ко вақте любую репа мехондем датш нагзара ёзамаш мегзашт дахтар дигар қафош мекаши ҳози не ҳози мардум мешиносам метарси ина тариф кун не то меша ина хеле фикр мекунан не иҷаш не ҳами хешида уже чиба мега шумо як аз боз гизалашта смайли ки гизалаги рӯи кага чиба шумо ана як тафид намекунен накаден мо пасоти бояд мекадем ну чихе бугум допустим раҳои мо бигем али шида исни кулоб то хурдман сни хуҷан раҳо ҷидо шид братан 1000%. Мақсад аму фи тема мекадем خیال میکنم شما در کارم نبود اما یکم برنامه‌ای که ما را کردن که باید اونجا منصور ما را سومی کلون میداد یگان سومو ندادی قچا چمان داد خوردیم سمیشکا خورده سمیشکا خورده قطرا اما دورای گرمیتی خیب مون بود گرمیتی بطل نبود باید نمیکردم خیلی را اکه منصور سیچود خیلی سوم کوک وقت گذشت اما سمیشکا قیگا بیارو کردیم از در برنامه میگیده ولی باون برنامه میکنه چی با ما را خیلی گفتن اکه منصور گفتیم خوب بود که چی با سومو ندادی
мо нафаҳмидем. Ака Шаҳбоз биё камтарак қафо мерем. Давраи солҳои 2014-15-16 ҳамин идеяи батли баронашон чӣ хеле пайдо шид ва ай кадом тараф пайдо шид? Ай тарафи шумо ё ки ай тараф? Ё ки ай тарафи мухлисо? Барои ки як вақт дар интернет медонад любой ҷуда шон барон батл, шон ответ, шон да барон, барон шон ай хеле гуфт, шони хеле кард, барони хеле кард. Меки бу байни худ мештем чахшаб мекунем. خیلی ما چه خیلی رقابت سالم باید. رقابت نه مثلا از میبینی که ایش قرات کسا ایش استوریز کسا ایش ما ای خیلی نمیکردیم من میدونم ما نواژن باید باشه خیلی چه بگم دستان است و یک دیگر او مقصد نواژن باشه مقصد даже бо чӣ шидагӣ буд ма ҳамун давраи конфликти сахт буд ман гуфтагӣ будам ки пеша ид буд сторис кардам гуфтам ки ман пага хонаи бароншон мерам гуфтам идгарда дар ҳамун давраи конфликти сахта не ки хай бу хона меҳмон омад чӣ хеле шид ки дигар натонистам рафта хеле мо намедонам чӣ гапе шид ба худо точно давидам нестай хеле моменте мо дар як ҷо медидем салом алек мекардем ҳози ид кас хеле мебинам қария قدیما سلام کنه قدیما سلام نکنه ابا چمو قدیما قاری میکن میرفتیم پگاه سلام میکنیم بعد یادمون میزد که قدیما قاری بود فراموش میکنیم نه شش با یک نه اول باتل یک با یک بود نه барон шон буда ин даму майдон ягон кас надошт конкурент худаш тоқа буд ниёка чӣ касе ки қатиш будан куна мисол бацанако ки устодаш мекунан ус мекунан ба анво ранги ҳамин мекардан изза тавош то ранги ҳамин мекардан ҳама гӯшон мекард ҳама ҳамин давраи чӣ бигем шонизатсия бигем чӣ бигем шонемсигиски гуфти мб шонизатсия буда ҳама баъд и тараф намоянда ҳеч ка надоштанд ва боли мели дидан ки ма каҷала паҷалаам хеле ягон чӣ кадестам баам хеле аями чӣ сар шидане хеле аями баъдам калонтаро гирифтанам хеле не аяму вақт яки райдер фарқ доштем маълум буд ки райдер охи не брат райдер уже соли 2014 уже хеле чӣ шидааст уже ай хонданш уже маълум буд райдер ты хондантон уже ма ҳамун чен гӯш мекардам даже ма ҳамун соло интервю мепурсидам гӯш мекардам мегуфтанд ту зур ё ки барон барон зура барои ки хонданаш аймада зура тарзи читкау стилеш ман мегуфтам прайм одам реперой аймада зур прайм мегуфтам бах ман намедонам чӣ ба шумо гуфта гаште ман нагла мегуфтам муфлисома вақти ё боли тарафи мавзӯу мазмуну не хеле дили мардум да будан мо боли тарафи читкаву репи хондани стил да будем фаҳмидӣ медонам ҳами ин мешид ки як бояд я изюм кам мекард ҳамун чизда стили читкара медровард ку внедряд аки нигоҳ ки берӯз барои чӣ надровардам ратан барои чӣ надровардам барои ки любой одам ҷои мада мебуд ленивӣ мешид раҳмат падарат барои ки ту ичзора имрӯз дидестай ман оператор будам ман монтажник будам ман компютер қат як коро мекам талқан мекафид изза тавош то ки уже у уровень да мераси ку оператор худаш пайдо мешава монтажник худаш пайдо мешава ҳамаи корта айтани дигарон мекунанд ту просто нахи биброи сана микрофон агир мехони ё дагон чӣ менаси мера мехони ту инам қа кор айдак ту ҳамин чиз да ту главный мешава а дигаш уже ленивид мекуна ту ягон кор намекунӣ рост мехони халқ қабул мекуна мардак меҳнат кардаги реп ҳафта буду че реп ҳафта мепартия то рӯзи ҷумъара якум рафтаеста ту рӯзи ҷумъа трек через нихачу мехони мепартия якуми ту уже мегӯй мегзара и як диимаш любой кас пеш фиткини меоя мегӯ хама тайёрӣ надидам биё якмуш ака ту шони ту любой чӣ бихом мегзара дига уже тентака ҳайбале киштай ана бояд намекардам вора основной ози ҳама мега ку шони хел шона ва основном с тарафи спад намо фитош бояд намекард мақсади ҷоя чие берӯз чӣ хеле буд набуд братан бояд иқрор шем ки шон шумо дар як китобе аст ки бояд шумо дар дарси соси кора кардан ин чиз будага ин чиз мо меган ку хеле чизои тра дидем хубиёе ки плюс буд плюсоша гирифтем минусоша гуфтем бес накунем 100% гапо дурустай ту любой ситуация ман ҳамун ченам мегуфтам буд ки ман новобаста аи реп батл уваженият ҳастай ягон вақт нисбати норматӣ накардам любой ҷода мегуфтам ки ман ягон вақт шонем сида визов намепартом ва нахоҳам партофт барое ки одам зану гудак дора ман намехоҳам пага зану гудакдор шам мара ягон кас визов партоя мардум и байни хичон мехестанд мақсад мумкин сеҳм қува буд ки ягон гапҳои бом даже мегуфтам ки да як моҳ и сумои нормални кор мекард хай ман доштам як чизе мегуфтам Шаҳбоз мошин ту бояд бигирӣ
бояд ту мошин қатӣ бигарди ки пагая мухлиси мая беақла ягон таш мехеза ягон гапот мега ягон чи общественный транспорта ягон раҳ руда ягон зуда ҳамин чиз мо якдигарро на хеле рақобат бошам хеле солим бошам мо ба худо мегуфтам ки барон трена хеле тари гуфтагияку ина мисол баъзе вақт стрим да эфир даима меша ки ҳам кас медонам акатта на хеле гуфтай агани гап нест ман расира занг мезадам ё ки медидем берӯзам хе гапай ман гуфтам ака хорошо хеле доказат одамбёр не насабовар мекардем ё ки доди худо барнома карги меом қатӣ доди худо салом мекунам мегум ту ҳароми доди худо бизанад ра доди худо амира кино кард барон кира гуфта ҳароми амунча ҳамин хеле шидагия ки и доди худоро мегав да кадр ман тофтестам ман бадам амҷада камера рости мада и ту ҳароми мега қатима салом мекунам доди худо ту ҳароми қатима салом мекунам доди худоро мегардан ага ту ҳароми мега қатима салом кунида шон барона ту ҳароми гуфт анак дига камитор тари гуфт ту тари гуфт мисол мардуми мо ма фикр мекунам чихебум фикр накарда вивод ман мардуми мо бисёрш ҳамин одамое ки тамошо мекунанд комментария менависанд ҳамин обложкаи видеожо хулосаш ҳамин ро комментарияш менависанд хеле ки мо дар бораи занҳо гап задем уже дига намедонам мо занҳоро наоборот тарафшон гирифта мекунем ки ҳам видео инстаграма дидагиян як гала як гапҳо гуфтанд ки мо агане мои хеле мо ҳам хона дар зан дорем хоҳар дорем модар дорем не ки нахоҳам хеле як гапе ки даже ман дар гуфтагим гапе ки невозможный метов ине ки имрӯз дора ҷон то мардум худаш нахоҳад намеояд даҷол яъне ки ҳамин чиз аввал невозможно метов ки чӣ хел мардум худаш мехоҳад ки даҷол бия не ки имрӯз реально ина хеле кадар мардум инамитари кадар ина хеле кадар нагла даъватш кеста ана не во нагла мардуми мо намефаҳманд мануша мекунанд мардуми мо нафаҳмида мардуми мо ба ҳамво тақлид мекунанд 1000% гапа така ака ана 13 та реп доштем гуфтан чӣ хеле я савол додан гирди амуда ман хит кардам чӣ савол ҷоҳонгирам ба филм гуфта буд ҷоҳонгир бисёр бародар бисёр инсони хуб аст салому алайкум ҳамурам қатима конфликти безеб дошт маст баъд не ки мо ярӯз қатӣ шиштем чиста раскидат кардем чакчак кардем гуфтем ака ки виноват буда ну по сути ӯ виноват бировад да общий смисл қатӣ бигирем да агар барои ки ман барои чӣ кори тра буд накардам ҳамучен ман тра гирифтам отписатсия кардаму дигаде кору боре ки бояд мекардам накардам барои чӣ барои ки ту ҳаминҷа ҳам кора бояд буд мекарди накарди чӣ хеле ки ту да сахт расти ту видео карди ҳамучен ман ҳам сахт аст ки ман ҳамин кора кардам хеле чизора мо байни хумо гап задем ҳамқа конфликт ҳамқа проти ман чӣ мекард неки ҳам положение гарени безе буд як рӯз медони як адел файродум каги будан якду масъалаи қарзи хама ира ҳама медонам уже ҷои секрет баҷукни нест мама гарени бигирам алҳамдулилло ҳамаш гузашт анаму момента як медони як 2000 сомонам хеле проблемаи безеб дорум ба ном занг мезанам мега ака шабоз хай ҳамаам чизое ки буд ман чизоитра нафаҳмидам чӣ хизмат ка ман мегӯям ки ягон хизмат нака ҳама 100%. Хеле чӣ хел ман и то сомнение қатӣ бовар накардам просто может барои гапгирия ё ки наоборот записам кестам гуфтам ки ягон где-то 5 минут пас номеро ман доди худо гирифта карт дошам биситима 3500 сом омадам хеле дар ҳолате ки дар кор буд ҳолату $35000 метавад ба худо гарини буд адушия бодига раҳмат брат ҷонгир вақте дар корида 100 сум 100,000 метавад вақте ки дори уҷа миян 100,000 там бутан дига ода назар накунад савол ки 13 трек савол буд ки 13 трек дар дасти ҷаҳонгир ҳаст даже ман не меброрин намеброрин не чанд бромадагия ӯ ҷоҳонгир падкайфа кай хиш бутам парта мақсад ҳастанд шумо 13 трек запис кардем вай дадодем бояд вай мебромад чӣ хеле ҳам контракт буд 13 трек не ӯ албома харидаги буд аммо даъвотунам ай пиштани буд значи не баъди короши через доди худо ито гирифтаги буд барои ки чен мо конфликт доштем гапо гирифтаги буд доди худо гуфт ман мехарам ма медонем ки сагира ба касе дигар мехари ту бомбари ай май хеле сум қати намехари ту ай суми худот мебуди ягон ҳилаша меёфти ягон адам медоди ягон фантазия қати буд ҳамон қашама фаҳмидем ки касе ягон гап мега ягон ҷо намерава ягон кас ягон вақт ба пас задани як каси дига ку пеш намерай ягон вақт як каса пешпоӣ бити ку аюда пеш намегзарӣ ба пас задан нигоҳ када чӣ кор карда метавона одам ба пас задан фақат як кор карда мешава ин фикри шахсии май мисоли гап матра пас бизанам ку берӯз мисол матра мисол мегирем чиста да ягон ҷо просто ма спонтана хулоса меброрем мисол банги мисол ту ба ягон ҷо да банг мезанӣ падкайф мехезӣ ягон духтара қичоқ мекунӣ бо мера ягон ҷо сумпум ягон ҷо медиздӣ барои нашад ман мисоли гап ҳамин видеора сиёнка мекунам мепартом интернетра пас мезадам
ин пасзани қатъӣ ҳеҷ вақт ман айта боло намешам. Ман просто тира айхидам пас мекунам. Ман ҳамон пастӣ дар хидам меистам. ту вақте ки як каса пас мезанӣ, ту пастие дар ки хидат ҳастӣ, ту ҳам паст мемонӣ. Просто уро айхидат пасттар мекунӣ, не ки ӯ борана или позна ӯ бо мерава, ӯ роҳшам медона, не ки ту бо мемонӣ ҳамонҷода. ҳамхеле як матал аст, ку мега ба чароғи хонаи мара киштан хонаи ту рӯшан намешавад. Правильно. боя матали дига аст, ку меган гови зур соҳиби диз дабаст. то дарахт нашава шамол намеҷима. акай Шаҳбозҷон, дар номи ҷонум хуш омадӣ. агар ма ту гап занем, то рӯза гап мезанем. раҳмат ки ана даъвати моро рад накардӣ. худованд хита фарзандота аҳли оилата ана дар паноҳи исматаш нигаҳ бидора, файзи бараката дар хонат брезона ака. ва бигзор ки ҳами чӣ чизе буд набуд, ҳамин рӯз мо ниқта мондаги нестем ку мо ака палбон мо конкурентем. ма ака нафаҳмидем ки умуман ҳамин чиза мақсад ниқта монда искай ускай. ма ами сиван наи бачако карлион наёра ма дастгир мекунем, мегӯм ма цели ма шумо нестен. ма одамое ки цел доштем, ма ора қатишон ҳал кардам. цели ма шумо нестен, шумо чӣ коре мекунед, хитом бикунед, бо ма айдастем биёяд дастгирӣ мекунем. не ки ана дигар ранги тавори близко подпускат намекунӣ ку, барое ки ман близко подпускат кардам. бисёри чизо бисёр ҳолатро дидам. хайр, мо номашро мегирем. як бор дига ман раҳмат бугум бисёр бародарои бахшиш ака майдони тай ти чизе мегӯй ака омади гап зад дар ёдам зад вақте близко гуфтӣ, близко одамое ки дар ҳами қини мефаҳмӣ гуфти гапо ҳолате ки 100 сомон $100,000 метава братан. аммо ҳолату дене мардак хатим амзи Абдуллоев бахай данатероем ки дастихбор ҳастанд, мисол Муслим айғарм доди худо, Шаҳбоз, Шуҳрат, мисол ям бачакоан не заробам брайчикаам ки бо авиакасса дора хай намеҷада мо авиакассаша мемонем, барое ки сағирача ай кадом сабаб ма амира тавсия метам авиакассаша дар ин барномаи шумо мом тавсияш медем. то богу бо бадит мо тавсия барои ами хотире ки сағираи меҳнатия чиста барои дили клиента ёфтан, барои комфорти клиент чӣ коро мисол нами ҳози на дня гарани Айросия Тоҷикистон омад қимат шид. Любой клиенте ки билетгир мешид суми ӯ нест, ай ӯ намерава. не ки ҳамон тавсия медод ки брат не хеле нака через Узбекистон бигӣ тира 15,000 арзон меқалта. кӯшиш мекунад ки роҳи осон нишон буда, клиентош дар роҳи осон нишон буда ки дофти гап гира зароб бречкен амо авиапарвоз мо тара даёд мо мегирем. Ака Шаҳбоз, топ 3 репер дар назари шумо ҳозирашта. ҳозир топови ё ки ба фикри ман зур не ба топ 3 нафар шумо барои шуморо мақсад барои мара как всегда КМО, Кома HP, Elon. топ 3 ҳофиз ай бачаҳо. Садриддин Наҷмиддин дар ҷои аввалай, Зариф Носирӣ ман дар сих пор гӯш мекунам. ман ки мерам кӯчатон очат ҷангам мекуна, мумкин ҳамамон гӯш кардагим буда ки монда. хай Ҷонибек 3 ҳофиза. топ 3 ҳофиза. Шабнам Исроё сама сабои уснар аллояй фарзонаи хуршедам гӯш мекунам бисёр. хай апай тахминарам гӯш мекунам, Зулайхорам гӯш мекунам, бисёр мешавад. гуфти ҳам духтара топ 5 мекунем. топ 5 ку мераса карожи да. ё хай топ 6 не хай бисёр кира гӯш мекунам, тахмина оди не ва Шабнам Исроё, Фарзонаи Хуршед, Зулайхо. топ 3 блогер. ман ҳамира дар як барномаам гуфтагидам ки мо як блогер дорем. ман ҳолямам гап намисам SM Шарифай. ман намебинам реально блогер. влог пеш зур мебурд ки Рустам Ашуров. охи нестай. рустам як офисёи рафтӣ ки нестанд. не мақсади гап ки эланам нахондестай. ман элан кам мехонам. мехона хай. кам живой ками партия. нигоҳ кар ки ин хела ки системаи блогерӣ да. не та ака Шаҳбоз мақсад не обязательно ты нагӯй просто. хай просто хеп гирем. вайнерорам как блогер дига мешава. тогда блогер SM Шарипов, баъд ки нек nom особенно видим номи ти чия братан га суннат га номи ти суннат мешава аку бля ам видеош дара кайф мекунам. баъд бо кияй хай ғолиб доди худо чӯрай гир мекунад видео пеш мебарад. доди худо специально метавонад агар ҳама мо медонем ки номери яги ин доди худо блогер нест, ин чизе ҳаст ки болои репера блогера ҳама дай короче. ай чизе дега не хай касе кай Шаҳбоз вақта ақиб мегардондӣ чӣ чиза алиш мекардӣ, не ки як чиза дата сета не мо як чиза мехоҳем фаҳмем чиро алиш мекардӣ. тамом як чиз дар кор буд. просто охирон воре ки ман раҳмати врачкам гузашт, ҳамун шабе ки комада ғалтид, ман хама парикмахида барои пагаш консерт доштам, ришгирӣ рафта сабдам. гуфта буд ки
пага қатид концерт бар. Ман гуфтам не мошин дар ҷо нест, ман қади бачаҳо бисёрӣ мерам. Садами насиби ӯ дар рафтан набуда. Просто ба қадри бародаро бирасем, ба қадри якабда бирасем ки ҳеҷ вақт шумо намедонед ки ки дар охирон рӯзай ба ҳеҷ вақт намедонед ки охирон сухани ки ҷурак кавдо дар нест. Ман медонистам ин савола намедонам. ҷура ба худо ҷура кавдо дар нест. Ба худо ки ягон ҷура ягон бародаре ки ман барот жизнма метам ба худо дуруғай. Реально. фарзанди падар. ин барномаро ака ба худо ман медонистам, ман медонам, ман ба худо и фикр накардам исша мерай ба худо. Ман бояд гуфтам ки касое ки рай даст додем исноша биё чақа нашем, ҳамин савола натам. Просто ҳамин саволамон бурд. Хай, зато ту чизеро мехостам, амро алиш мекарди, амро мебурди и мебурди не просто ҳо мегуфтиш. Не. Ман дига намедонам чӣ гӯ, ҳама сада яка худованд ҷошона мақсад ҳамин харабот донед я бор дига мегӯм ки ба ҳармати худо ҷурае ки барои шумо тиллову танга метавонед чӣ кайфо мебарад, мошинтон падрака мекунад, хонатон падрака, любой вақт сумарни падачкат мекунад. Брат хубтар нест айном додар ё акайд ки тра қурат мекунад, пушоки тра мегирад, ҷазир мекунад, айфта пиштиу сивидан надер мекунӣ, айуда хуб нест ба худо. ҷои хичай. ман мегӯм куда барнамо ами гуфтагием ака дига чӣ нашавада, беҳурматӣ нашава, ғайри фарзанди падару модар дига ҳама чиза меёвӣ. ҳама чиз меёвӣ, ами прижидани любой чиз меёвӣ. раҳмат ки ака даъвати моро рад накардӣ. ҳазор раҳмат барои даъват кардантон ва бори дига мардум медам ки ман то ҳозира дар ёдшон будам. иншолло ту дар ёд шуда ака история кардӣ, дар ёди ҳама мести. ана худованд дар корои ояндат бурдборӣ ва мо қатитем любой ситуатсияда. ҳазор раҳмат ака. ин буд барномаи ана намедонам чандами подкасти мо бо номи ту чӣ фикр дорӣ ва имрӯз буд меҳмони мо Шаҳбоз Шон МС ва дар барномаи оянда кира хостан дидан мехоҳем дар комментария нависед.